рӯзи якшанбе комиссияи марказии интихоботҳои Гурҷистон эълон кард, ки дар шаҳри Тифлис номзади ҳизби ҳокими орзуи гурҷӣ Каха Каладзе пирӯз шуд. мухолифин дар мубориза барои пойтахти Гурҷистон ноком шуданд. Каха Каладзе 51,6%, Александр Элисашвили 17,46%. Каладзе собиқ футболбози дастаи машҳури Милан ва собиқ вазири энергетикаи Гурҷистон аст. сиёсатмадори 39 соларо собиқ сарвазири Гурҷистон ва муассиси ҳизби орзуи гурҷӣ сармоядор Бидзина Иванишвили дастгирӣ мекард, ки дар миёни мардум бештар бо лақаби кардинали пасипардагии саҳнаи сиёсии Гурҷистон маъруф аст. сарвазири Гурҷистон Георгий Кюрикашвили Каладзеро бо пирӯзӣ табрик кард. баъди интихобот мири ояндаи Тифлис ба тарафдоронаш чунин муроҷиат кард. дар навбати аввал аз ҳар сокини Тбилисӣ миннат дорам. сипос аз онҳое ки маро дастгирӣ кардаанд. мо доимо дар хидмати шумо ҳастем. Каладзе дар рақобат барои курсии мири шаҳри Тифлис Александр Элисашвили, номзади мухолифин ва Зал Удуманишвили, барандаи шинохтаи телевизиони Рустави 2-ро шикаст дод. дар арафаи интихобот номзадҳои ноком ташвиш доштанд, ки дар ҷараёни овоздиҳӣ тақаллуб ҷой дошта метавонад.